Инҷо Не ки ҳамин оҳан шумо да удобно, чем ай даст қати ёрдам кунад. У дасти вай меҷима исусу. Да, ба қувват қабида наметавонӣ хеда, оҳан да вазн ҳарча ки ҳамин оҳанҳо ҳастанд. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарон, умедвор ҳастам, ки ҳамаи шумо хуб ҳастед, дӯстои гиромӣ. Имрӯз и бародармон офиси мо омаданд. Як и бародарро ба шумо да шинос кунам, як қариб як 4-5 рӯз мешавад, ки дар WhatsApp суҳбат мекунем. Бисёр хоҳиш кардам, ки офистон биём, ай пеш як бор мара бубинен ва имрӯз бошад, бечораҳо хушон хеста омаданд. Бисёр як ҳолати безеб дар қарор доранд. Вақте ки болои дукон омаданд, рости гап, муроҷиатҳо бисёре. Ҳар саҳараи хоб мехезем, якта дукта ҳастае, ки кӯмак мепурсанд ба хотири бемориҳошон табобат кардан, ба хотири дар қади кӯча мондан, ҳамин чизҳо бисёр доранд. Оворо мехоҳем, мегӯем, ки дар навбат бистем, ба навбат ёрдам мекунем. Вақте ки бародар рост болои дуконмон мисол меояд, дигар ҷои навбат нест, ноумед кардан намехоҳем бародари азизмона. Ва ҳамин видеоро кардаистем барои шумо, ки бубинед. Ва ин дӯсти моро, ки дар Москва бо дута кӯдакакош ва бо оилааш зиндагӣ мекунад, аз сабаби кори зиёд, кори вазбин дар стройка, ки сутунмуҳраашон аз кор баромадааст ва раҳ гашта соз наметавонанд, хоҳиш мекунем, ки кӯмак кунем, ки ин бародар ба по рост бихеза ва кӯдакакоша соҳибӣ кунад. Ҳозир фақат оилашон, мега, хӯрондестан, ма оила пули квартира додеста, мега, ки оилам вақте ман кор мекардам, намемондум вая кор куна, вале зиндагии оинаро муҳтоҷи хокистар кунад, мегӯянд. Ҳамин хел бемор кишидӣ, дига маҷбуре, ки иҷозат бите, ки оилат баромада кор карда биёра. Ҳаминҷа якам ташиштем, суҳбат кардем қатиш пешаи видеоро сар кардан. Ҳамин як почашон дер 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 меларза. Да вазн, оли вазн партофтиян, ки ҳамин пом наларза, чун нороҳат мешавад. Як подам хеле паст, ҳамин ларзида ларзида меиста, ай асаб, ай нерви ай. Дӯстои азиз, бародари худша мегӯем, ки кане чӣ сухан дорад ба шумо, чӣ мега, гӯшиш кунед. Ва ма ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем, ки бародар дар як ҳолати безеб қарор дорад. Таги як 450 000 фақат оператсия гуфтиянд, вале то оператсия анализ ҳаст, то оператсия баъзе баъзе ҷигарчиҳо ҳаст, бо баъди оператсия табобатҳо ҳаст, мазу укол, доруҳо ҳаст, ки озод ягон 600-700 ҳазор рубл якам расход мекунам. Биёед, якчи кӯмак кунем, биёед, якчи ёрдам кунем бародара. Ин ҳамин дукони мо ҳастай, ҳаминҷа то ҷое ки метавонем, ай сари ҳамин дуконмон иншаалло ози бо акара ёрдам мекунем мо. Охи 600-700 ҳазор қатӣ ана ин дукони мо наметавонем кора карда. Ман дар шумо муроҷиат кардистам. Бисёр муроҷиатҳо ҳаст, ягон модара билет мегирем, ягон модара ягон корои простой мекунем. Иёро мо шуморо ғам наметиҳем, вале суми калон кишид, маҷбурем ба шумо муроҷиат кунем. Дӯстои азиз, бародари азиз, ягон чи барои бачаҳо гап занем. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракоту, бародаро, бародари мумини мусулмони ғариб. Хай, мо ихелтар мешавад, Ҷамолҷон, боқапин шумо. Мо дар ҳамин ҳол гирифтор шудем, ҳамин дарди хай Аллоҳ додаимон. Ай шумо кӯмак талаб кесем, ёрдам талаб кесем, ай ба по бихезем. Бо мо ҳам иншоалло дастгири бародарои мумини мусулмони ҳамин ғариб бачаҳомон ҳастем. Бародар, як бор амира камтарак бачаҳошто фаҳманд, шумо чӣ кор кардем, ки сутунмуҳратон безеб шид? Ман ҳамин хеле вақт стройка кор мекардам, дард мекард, аҳамият намедодам. Ахирон до бори вазбин ҳуҷ кардам, ҳамин миён хеле як гарм шид, ях шид, дигар нашид, аҳамиятам надодам. Баъд ҳамин по сар кард, ҳамин по сар кард, ҳамира мебаст, мақсад бин резин нашид. Оста оста хай бемор шудам, рӯи ҷога мондам, ба ҳамин ҳол гирифтор шудам. Табобатҳои чизӣ кардем, мушқатӣ мезананд? Се бор рафтем табобат. Пеши урус рафтем шумо? Юри, центр Юрия инаме, ки ҳам хелам Ютуб канал рафтам, нашид. Баъд рентген кардам, ки духтур рафтам, ки и табобат дард ба ӯ намешинад табобат. Оператсия карда ҷошда мондан дар кор. Фақат оператсия кардан кор, мондан дар кор. Дар кадом больница бояд оператсия кунед шумо? Анамиша. Тарафи Тула гуфтанам. Ози кадом больница шумо рафтен, шуморо 450 000 гуфтанд? Ҳамин дрини Москва ки ҷоиш Русия, ма Москва да систам, Русия хеле равру да систам. Ягон бародар рафтен? Як бародар қад рафтем, перевод кардам. Дӯстои азиз, ака худаш маълумоти кам дора. Ман ҳарчанд ки ба худо серкор ҳастам, ин ҳоли чишмо маҳкам шудиста, хоб дорам, худман бефараём. Вақте як моҳи охир мешавад ки намедонам, дига замину осмон кормон бисёре, вале ман ҳама ҳамин корҳои тараф монда акара ёрдам мекунам. Ягон больницае ки ҳамин оператсияҳоеро мекунанд, иншаалло ман худам мебарам. Анализ ҳама сум, врач чанд сум мегӯяд, чӣ хеле мешавад, ҳамаша пурра карда фиреб накунанд. Ҳамин русия ки надонистӣ, баъд ду баробар мегӯянд нарха дар ҳама ҷо. Бо тим боле фаҳманд ки фонд ёрдам кардеса, мефаҳманд ки значит назорат дора ва бисёри баъд сума дар болош намемонанд. Иншаалло мо таҷриба дорем, ин корро мекунем. Ман қатъи бародар худам мебарам, худам мефаҳмам, мебинем ша. Аки як кора кардем, то охира мекунем. Агар ин проблемао корҳои худам бовар аймӯи сарам дар зиёдтай. Иншаалло мекунем. Дӯстои азиз, илтимос, картае ки мебинем дар рӯи ҳамин экрантон, ай худи бародарай. Ҳозир гуфтам зарарани тайёр карда бумон ки дар вақти видео кардан бояд бухонӣ, тайёр карда мондагием. Рақамошам мемонам, кадоме ки мисол метавонад ягон больницаи нағз медонад, ягон чизо хай занг занем, ёрдам кунем бародари азиза. Дута кӯдакакш қатъия дар ҳамиҷа, оилааш қатъия дар ҳамиҷа. Хуб нестай. Ман ҳар бор ҳамин чизаро мефаҳмам, мебинам, ба худо зиқ мешавам, виҷдон азоб метиҳад. Ва фикр мекунем шуморам ҳамин хеле. Ҳамин 100 рублай намедонам, 200 рубл, баъзе 1000 рубл спокойно партофта метавонем. Аммо розыгрышҳо да 1000, 2000 билет мехарӣ, намебирем. Зато ин розыгрыши рӯзи қиёматай. И ҳамаш бурд дора. И хайрои шумо бебурд нест. Бояд чиро фаромӯш накунем ки ягон вақт хайр дар расход ҳисоб намешавад. Хайр и дигар чиза, и вложение ва рӯзи қиёматай хайр. Хайр кунем то ин ки Аллоҳ шуморо дӯст бидорад, Аллоҳ баракат дар коротон битиҳад. Ма кадоме ки метавонад зиёдтар, касе метавонад камтар дастгирӣ кунем бародара. Савоби худша, савоби фарзандоша мегирем. Ва и бародарам ки нағз шид, аёдиш намебарора, оянда дастгирӣ мекунад дигарора. Ма умедвор ҳастам ки шумо ҳаматон ин корро мекунем, ба сари баланд моира ин зиборо маҳкам мекунем. Аллоҳ нигаҳбонтон дӯстои азиз. Рақамҳоро мехонам оз як бор. Бихтон як бор баланд баланд бихонем ака. 42 76 40 00 85 89 78 75. 78. Бояд бор дига баландтар мегӯм, бибинед. 42 76 40 00 85 89 78 75. Қиёмуддин Раҷабов. А дар карта киеви чӣ мебирояд? Ами Қиёмуддин ё Сайхомуддин мебирояд, ами Раҷабов мебирояд. Отчествам Сайхомуддин. Хайм хеле мебирояд Сайхомуддин, Қиёмуддин ам хеле ягон чи. Ну, номери карта дурустае, самое главное, рақамошам ҳастае, занг занем, их намедонам, кӯмак кунем. Ман хасо қати шумо будам, аз шумо бовар дорам. Номерои телефон мақсад чӣ бошад? Бале, бале. Карта привязка кардем. Номери телефонтонро бигин. 8929 562 77 14. Тамом, бо ман як бор менависам ша дар болои экран, вақте ман таҷ мекунам лозим менависам ша, ҳамат мекунем. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад, Аллоҳ баракаттон битиҳад. Ҳама вақт мардуми даст ба хайр буден, ҳами хел бимонен. Нағз монем бародаро. Баракат ёбем. Хайр. Хоб мекунем, хоб бовар мекунем, хонем. Мизанам бечора бисёр вақт пома мекаша ақиб, дар болои накалени меғалтам, хоб мекунем. Таксар кухонам. 6 моҳ 7 моҳи осон нест. Ҳозир такси меояд, иншалло мерем.